ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешраи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, касоне ки билетҳои арзон кофтеса, марҳамат кунед ба авиакассаи ҳоҷи меҳроб муроҷиат кунед. иншоалло ки беҳтарин шахсиятат ва назар аз ширкатҳои дигар ба кулли фарқият дорад. тӯли 1.5 солчаи дӯстони азиз, мо яккара реклама кардесем. иншоалло ки бе ягон камбудӣ ана билетро харидорӣ мекунед. дар номерҳои 4534 танҳо тариқи ватсап муроҷиат кунед. иншоалло ки кори шуморо ва билетҳои шумо бо нархи арзон менависад. бардоро ба кадом числа ва аз куҷое ки дар кор бошад, ҳатман муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ҳама каса созени хубен, саломатиҳо хубон, зинда бошен. бардоро ҳама каса лайкҳоро мезанед. ана имрӯза навор хонаҳои фурӯшӣ ҳаста. якумин хонаи фурӯши ман қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки, маҳаллаи Истиқлол, яъне ки маҳаллаи Истиқлол 3, 4 дар хона ва қариби 5 содиқ мебошад. дӯстони азиз, мисол 4 дар хона, 5 содиқ замин, об ва свет ҳам дорад. ремонтҳои замонавӣ, ҳоҷатхона, баня, подвал, кухни, техпаспорт дорад. нақша 360,000 сомонӣ мегӯяд. дӯстони азиз, боз нагӯем ки ана аз тарафҳои мисол ноҳияи Рӯдаки хонаи арзон намемонед. 4 дар хонаҳай ва қариб 5 содиқ заминай. ина ремонтҳои хуб, нархаш 360,000 сомонӣ. аз номи канали мо насим диҷей салом расонед. боз муомилаи хубам дорад бародаро. дар номерҳои 7074 танҳо ватсап ва номеро дастиям дорад. занг бизанед, маълумот пура аниқаи хонаро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, шумо ин квартира дидесен. квартира қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Гирдоб, яъне ки стансияи пеши стадиони нав гуфтагианд. духонага квартира дар 4 этаж мебошад. 78 метри квадратия. дӯстони азиз, масоҳати хона ана хулоса дар наздикии хона бозорча ҳастай, мактаби рақами 71, магазин ва обу свет ҳам дорад бародаро. дар дарунаш хулоса кухни, ҳоҷатхона, баня ҳам дорад. ба ҳама чизу чорааш қади фурӯхта мешавад, яъне ки дар дарунаш бародаро кондисионер дорад, холодильник дорад, кухни гарнитур дорад. хулоса якчанд намуд хеле чизора дорад бародаро. стирали машина дорад. ба ҳама чизу чорааш қади фурӯхта мешавад. мо нархи 320,000 сомонӣ. ина дӯстони азиз, духонага квартира дар 4 этаж, 78 метри квадратӣ. нархаш 320 бо савдои хубам мешавад. дутан номери ватсап мондагиянд. номерҳои ватсапшон 5836 ва номерҳои диюмги ватсапшон 918 056 7430. марҳамат, тариқи ватсап ва номерҳои дастишон 966 58 20. занг бизанед, маълумоти пура аниқаи квартираро аз худи бошем дастрас намоед. ҳатман дар канали мо подписатсия кунед. хулоса дӯстони азиз, чӣ хеле хона мехоҳед, ҳатман дар комментария бинависед. ҳаракат мекунем, кофтаи барои шумо пешкаш мекунем ва дар канали мо подписатсия кунед. лайкҳоро фаромӯш накунед. хоб дӯстони азиз, севимин хонаи фурӯшиамон хонаи фурӯшӣ ҳастай. қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Оқсу. хулоса ҳамон тарафҳо. дӯстони азиз, хона 1 сол пеш сохтагианд. духонагаҳ, 1 зал, 1 хона
барои шиштанӣ. Масҷид, аптек, мактаб, балниса дар наздикии хона ҳастанд. Дӯстони азиз, ремонти хона шикатур кардагиай, дар главни қатъи ҳамаи тирезаҳо часпондагиай. хонаҳо залш 6x3, хонаи дигариш 4x3, кухни 4x2, ванааш 2x2, калидораш 2.5x1. об ва свет ҳам дорад. Дӯстони азиз, аз район 1 километр дуртар мебошад то пеши хонара. дӯстони азиз, масоҳати хонааш 7.5 сотӣ мебошад ва 2 хона. нархаш 170 000. марҳамат, тариқи WhatsApp муроҷиат кунед. дӯстони азиз, чорумин хонаи фурӯшиамон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафҳои 9 километр, яъне ки райони Рӯдаки. хона бо хишти пухта бардоштагия бардоро, 3 дар хона, 1 калидор ва 1 гараж, ремонтуш замонавӣ, об ва светам ҳастай. дар дуруни хона чоҳ дорад бардоро, барои ҳама хонаҳо абой гирифтагиян ва барои фасади хона карайт дорад. як хона потолок надорад, лекин материалша харидагия хонадай оғул дорад, 2 этажа ва газхона, ошхона ҳастай, ванааш кафел дорад бардоро. хулоса нархи хонара 700 000 сомон мегӯяд. 3 дар хона, 7 содиқ замин, об ва свет ҳам дорад. дӯстони азиз, ина марамат кунед, ана 2 дари дига 1700 сомона харидагием, монтажи светош ҳамаш мондагия. дӯстони азиз, то даруни оғилам заминум 7 содиқай, соҳибхона ҳамин хел қайд кардагия. марамат, тариқи WhatsApp муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ба касоне ки студентски билет дар кортон бошад, марҳамат, ба компания Акай Далер муроҷиат кунед. компания ба борӣ аст, метавонед тариқи WhatsApp муроҷиат кунед. дар номерҳои 77 81 номерҳои WhatsApp-шон дорад. сурат ва документҳоро равон кунед дар WhatsApp. иншоалло ки дар давоми 10 рӯз ба почтаи хади равонтон мекунанд бадро. марҳамат, ширкати Акай Далер дар хизмати мо ва шумост. хуб, бардорои азиз, бахил накунед, ҳама каса лайкҳоро мезанед, ана ки 6 июлона гӯш мекунем. хонаи фурӯшӣ ҳастай, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки, яъне ки рӯпарӯи мошинбозор, поёни корвон. 3 дар хонаҳа, 1.5 содиқ замин. дӯстони азиз, бания, кухни, ҳоҷатхона, хулоса ҳамаш тайёр кардагия. мисол ҳастай бардоро, дарвоза часпондагӣ, нархаш 210 000 сомон мегӯяд, обу свет ҳам дорад бардоро. телефони барои тамос, касоне ки конкретно харор бошад, номерҳои WhatsApp шумонагия, телефони барои тамос 551 96 23 23. марҳамат кунед, занг бизед, маълумоти пур аниқтари хонаро аз худи бошон дастрас намоед. дӯстони азиз, то навора то ғаш тамошо кунед. мисол чӣ хеле ки хона мехоҳед, ҳатман дар комментар бинависед. ҳаракат мекунем, кофта барашон пешкаш мекунем. ва касоне ки хона ё ин ки замин дошта бошед, ба реклама кардан, марҳамат кунед, дар номерҳои WhatsApp мо 911 32 43 44 тариқи WhatsApp метавонед муроҷиат кунед. мегузорем ба 7 июли имрӯза хонаи фурӯшӣ ҳаст. дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Восе, кӯчаи Ҷомӣ, 3 дар хона ва 4 содиқ замин, ремонтҳои хуб, дарвозаи қиматбаҳо, яъне ки дарвозаи беҳтарин часпондагӣ, кухни, бания, калидор ҳам дорад бардоро. ба ҳама чизу чорааш қади фурӯхта мешавад. нархи хонара 315 000 сомон мегӯяд. ина дӯстони азиз, боз нагӯем ки Насим Диҷа хонаҳои арзон намемонад. дар ноҳияи Восе, кӯчаи Ҷомӣ, 3 дар хона ва 4 сотиқ замин, кухни, бания, яъне ки калидори дароз ҳам дорад. телефоно барои тамос 988 81 81 94. марҳамат, тариқи номерҳои дастиш занг бизанед, маълумоти пур аниқтари хонаро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон квартираи фурӯшӣ ҳастай, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Гулистон. духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад ва масоҳати хона 45 метри квадратӣ мебошад. оби свет ҳам дорад. дӯстони азиз, шкаф, термикс ва люстр, яъне ки места бардоро. дар наздикии хона балнитса, садик, мактаб ҳам дорад. оби свет ҳам дорад. дӯстони азиз,
нархи квартира 260,000 сомон мегӯяд дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Гулистон. Ина дӯстони азиз, калидорша мисол хубай, ҳама тарафа мисол ҳама ҷош созанд. Дӯстони азиз, ягон камбудӣ ва расходам надорад. Духонага квартира дар 4 этаж. Маълумот телефонҳо барои тамос 907 31 0031 занг бизанед ва маълумоти пурра аниқтар шумо аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, як тӯи дигар квартираи фурӯшӣ ҳаста, яъне ки навстройка мебошад. Квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа. Духонага квартира дар 6 этаж қарор дорад, яъне ки 43 метри квадрати мебошад. Тарафҳои шабчароғ, яъне ки мактаби 12, дӯстони азиз, наздики мактаби 12, нархша 213,000 сомон мегӯяд. Ина дӯстони азиз, навстройка дар шаҳри Бохтар, тарафҳои шабчароғ, нархи 213,000 сомонӣ. Дар номерҳои 3843 занг бизанед, маълумоти пурра аниқтар шумо аз худашон дастрас намоед. ҳатман дар канали мо подписатсия кунед, лайкҳоро фаромӯш накунед дӯстони азиз, чунки дастгири шумо пешравии канали мо мебошад. шербачаҳои Калхозобод намеҷа ҳастанд. дӯстони азиз, маълумот диҳед, якта хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, яъне ки кӯчаша дӯстони гуфтагӣ нестем. маълумоти пурраша тариқи WhatsApp муроҷиат кунед. 3 дар хона ҳастаи 8 сотиқ замин, нархша 190,000 сомон мегӯяд бародаро. хулоса кухни дорад, баня дорад бародаро, ошхона дорад, тандурхона ҳам дорад, ягон камбудӣ надорад. ҳавзи 7 нага, нархиш 190,000 сомонӣ, боз арзона мешавад. дар номерҳои 23 танҳо дӯстони азиз номерҳои дастӣ дорад. занг бизанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, арзонтарин хонаамон ҳамин хонаи фурӯшӣ ҳастад дар ноҳияи Данғара. ҳамин хона, яъне ки дар ноҳияи Данғара, деҳаи Олимтой, 3 дар хона ва 10 сотиқ замин бародаро. нархша 75,000 сомон мегӯяд. ина дӯстони азиз, боз нагӯед ки аз канали Насим Теҷе хонаҳои фурӯшӣ арзон, яъне ки нестад бародаро. ина деҳаи Олимтой, яъне ки ноҳияи Данғара. телефонҳо барои тамос дар номерҳои 4646 танҳо номери дастӣ дорад. занг бизанед, маълумоти пурра аниқтара шумо аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, хонаи навбатиамон қарор дорад дар ноҳияи Рашт, деҳаи Данғарак, ҷамоати, яъне ки қалъаи Сурх. 3 дар хонаҳай 12 сотиқ заминай, 4 тарафи хона маҳкам, оби свет ҳам дорад бародаро. қадоме ки аз ноҳияи Рашт хонахар бошед, нархи хонара 190,000 сомон мегӯяд. телефонҳо барои тамос, номерҳои WhatsApp ҳам дорад. 003 44 43 92. марҳамат кунед, занг бизанед, маълумоти пурра аниқтар шумо аз худи истиёр бошанд дастрас намоед. ҳатман дар канали мо дӯстон подписатсия кунед, лайкҳоро фаромӯш накунед. шербачаҳои Кӯлоб ҳатман подписатсия карда бошед. дӯстони азиз, марҳамат кунед, як хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, қитъаи 4, маҳаллаи Заринқул, 5 дар хона. дӯстони азиз, 8 сотиқ замина, 4 тарафи хона маҳкам, оби свет ҳам дорад бародаро. мисол дарахтҳои мевадиҳанда дорад, зардолу, тут, нахайд. бодиха тамошо кунед. гуфтагӯяд ки 4 тарафиш маҳкам, 5 дар хона ва масоҳати хона заминаш 8 сотиқ мебошад. нархи хонара 295,000 сомон мегӯяд. боз савдои хуб ҳам мешавад дӯстони азиз. ина 5 дар хона. якумги хонаша хай мисол дидесен хонаи калонай бародаро. ина дуюмги хонаш. марҳамат тараққи номерҳои 0404 занг бизанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худашон метавонед дастрас намоед.
дӯстони азиз, 14-умин хонаи фурӯшиямон қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Кӯлобод. дар хонаҳои бардоро сотиқаш, яъне ки замини масоҳаташ 5 сотиқа замина дар хона иваз карда мешавад ба квартира бардоро. дарвоза часпондагӣ нархша 210 000 сомонӣ мега. Марҳамат кинед дар номерҳои 37 41 49 занг бизанед, маълумоти пурра аниқтарсоно аз худи сӯ бошанд, дастрас намоед. хоб дӯстони азиз, дар ҳама ҷо навори мо воқеъ ҳастед. ҳазор раҳмати калон барои суханои беҳтаринон, барои лайкотон ва барои дастгирии беҳтаринон. хоб дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгири шумо пешамоз. худованди меҳрубон нигаҳбонтон бошад.